ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Рахш ТЖ. дӯстон, дар имрӯза навор 15 та мошин омода кардагим, пешкаш мекунем. Мошинҳои арзона ва қиматай. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк бизоред ва дар комментария нависем ба шумо чӣ хеле мошинҳо даркор мо дар видеоҳои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад бардорон 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. агар имконият бошад видеои моро падилиса кунед ба имо ба дигар сайтон бародаро. мо ҳар рӯз якта навори нав ба шумо пешкаш мекунем. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz C-класс дӯстони азиз, соли барош 1994 судишвориш газ бензинай, газ евро 4 дора, объем моториш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай бародарон. ҳолати мошин беҳтаринай, 7 моҳа ҳуҷҷат дора бародарон. мошин ягон камдона 4 та баллони нав дорад, ҳама ҷо 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 35000 сомон бо курси имрӯза гирем 228000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад. кадоми харидори аниқай, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародарон, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен. агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавем бародарон. мо бошад навори имрӯзаро давом медиҳем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшии навбатӣ Opel Zafira дӯстони азиз, соли барош 1999 судишвориш газ бензинай, объем мотори 1.616, коробка передачаш механикай бародарон. мошина ҳолаташ беҳтаринай, краскаш радной айхудчай, электропакетай, кондитсионер дора, мултирулай бародаро. ҳама ҷош 100% радной айхудчай, ягонаш алиш кардагӣ нест. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 45500 сомон бо курси имрӯза гирем 297000 рубл мешавад. кадоми мошин харай, мошин арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро. занг занед, дигар маълумотша гиред, мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 дӯстони азиз, соли барош 16005 судишвориш бензини холия, объем мотори 1.6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай, нахвада бародаро. 11 моҳ ҳуҷҷат дора, моторош зверай хушро кор мекунад, хадавоиш 99%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 17000 сомон бо курси имрӯза гирем 112000 рубл мешавад. мошин муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. агар ягон Opel Caravan дошта бошед, алиш мекунем гуфтагиай. кадомитон алишӣ дорем бародар Opel Caravan, марҳамат занг занед, дигар маълумотша хатон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F бародаро Caravan, соли барош 1997 судишвориш бензин газай, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадоай бародаро, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав дора, хадавои созай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30000 сомон бо курси имрӯза гирем 196000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад. кадоми харидори аниқай, муомилаи хуб дорад бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо. кадомитон мошин харед, занг занед, дигар маълумотша гирен. агар кадомитон дар канали мо меҳмон бошед, бо тафоша обуна шавен ва якта лайк зорен, тавассути тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex дӯстони азиз, соли барош 2000 судишвориш дизелай, объем моториш 2.4 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадоай, мошин тозаҳай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархаш 36000 сомон бо курси имрӯза гирем 235000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, арзон мешавад. фақат мошинхаро занг занад, дигар маълумотша метиҳанд. ё ки мошина бина ай пеш бина бародаро, арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A дӯстони азиз, соли барош 1995 судишвориш бензин газай, объем мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадоай, ҳуҷҷатҳои яксолаш бучидагиай, хадавои ҳама ҷош нормални. мошин дар Душанбе бародарон. нархаш 25000 сомон бо курси имрӯза гирем 163000 рубл мешавад. соҳиби мошин хоҳиш кардаги ки фақат мошинхари аниқ занг зана гуфтаги хай бо ягон чӣ мегзарем. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро. кадомитон мошинхари аниқ ино ки маъқул аст, занг занен.
дигар маълумотша гирем бародор, мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. газели гурӯзавои дӯстони азиз соли барои 2013 сӯишуриш газ бензина газ евро 4 дорад. Абиё моторош соткай бародоро, коробка передачаш механикай. Мошина дарозиш чизаш 4 метрай бародоро. Дута электропакет дора, инжекторай. ҳуҷҷатош 1 солай. Мошина фақат мегӯи кор мекунӣ. Мошин беҳтаринай, кам гаштагиай. Мошин дар душанбе қарора нархаш 90 000 сомона бо курси имзо гирем 588 000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. соли 4 навай. кадомитон харидори аниқи мардона занг занед, дигар маълумотша гирен, мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз соли барои 16007 сӯзишвориш бензини холияй, объем мотори 7 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахаддуай бародаро, қарор дар шаҳри душанбе. нархаш 26 000 сомона бо курси имзо гирем 169 000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, фақат мошинхаро занг занед ки мошина ай пеш биён бинанд. бо муомилаи хуб дорад бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумоай, занг занед, дигар маълумотша гирен. дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавем бародаро, лайкотона дариқ надорен. ҳама миннатон барои шумоай. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2109 бародаро соли барои 16010 сӯзишвориш бензини холияй, объем мотори 6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадай бародаро, созай, қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 12300 сомона бо курси имзо гирем 80 000 рубл мешавад. кадоми мошин харай бин, мошина ай пеш бинен, савдо дар пеши капот. бо муомилаи хуб дорад, арзон мекунад бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia дӯстони азиз соли барои 1994 сӯзишвориш газ бензина, объем мотори 6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадуай, ҳолаташ хубай бародаро. 5 моҳа ҳуҷҷат дора. моторша 1.6 Opel задагиан. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 18 000 сомона бо курси имзо гирем 117 000 рубл мешавад. мошин арзон мешавад, муомилаи хуб дорад бародаро. кадомитон мошин харем, фақат савдо дар пеши мошин. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz дӯстони азиз соли барои 16010 сӯзишвориш бензини холияй, объем мотори 1 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадай, ҳолаташ хубай бародаро. қарор дар шаҳри душанбе. нархаш 19 000 сомона бо курси имзо гирем 124 000 рубл мешавад. мошин мумкин хай бо арзон канаги алиш мешавад бародаро. кадомитон мошини алиши дорем, вариантона пешниҳод кунем бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат, мошини алиши дошта бошед, занг занен ва дигар маълумотша хатон гирем бо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро седан соли барои 1994 сӯзишвориш бензин газай, объем мотори 8 литрай, коробка передачаш автоматай. мошин нахадуай, беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 27 500 сомона бо курси имзо гирем 171 000 рубл мешавад. мошин варианти алиши ҳам дорад, арзонам мешавад. кадомитон мошин харен, муомилаи хуб дорад бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, занг занед, дигар маълумотша гирем бо. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародарони азиз соли барои 1999 сӯзишвориш бензин газай, объем мотори 6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадуай, сӯзай бародаро. 4 та баллони нав дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 36 000 сомона бо курси имзо гирем 235 000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон кунад бародаро. кадомитон мо агар маълумоти зиёд дар корай, на занг занед, дигар маълумотша хатон гирен. мо наҳори имрӯзона давом медиҳем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Lada Priora дӯстони азиз соли барои 2013 сӯзишвориш бензини холияй, объем мотори 8 литрай, коробка передачаш механикай бародаро. мошин нахадуай, мошин дар душанбе бародаро. нархаш 37 500 сомонай.
бо курси имза гирем 245,000 рубл мешавад. Кадомтон мошин харен бародарон, мошин бо арзон мешавад, муомила дорад. Мошина рафта ёки бинен ёки занг занед дигар маълумот гирем бародаро, мо навурма давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли барош 12003, судишвориш бензини холия, абио мотор 1.5 литрай, коробка передачаш бародаро механикай, мошина ҳолаташ хубай, нахадвай, 1 сола ҳуҷҷат дора бародаро, танировкаш 9 моҳи дигай, састияни мошин мотор 100%, мошин задагӣ пӯшидагӣ варид надорад. мошин дар душанбе нархаш 22500 сомонай, бо курси имза гирем 147000 рубл мешавад. бо арзон мешавад, ай 22000 сомон бародаро бо арзон мешавад, варианти хуб дорад. рақамош дар рои экранашон марҳамат. ин буд 15 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон бародаро.